Салом алейкум, бародаро ва подписчикои канали PlayTG. Бародарои азиз, аввалан мо шумо дар раҳмат мегӯем, ки канали мо да подписаться карден, лайк мемонен ва бародарои ғарибе, ки моро тамошо мекунанд. Ва мо имрӯз хостем яке аз бозиҳои беҳтарин, ки бо номи бозиҳои компютерия, яъне бо номи Far Cry, яъне Far Cry 5 бозӣ кунем, ки бародарое, ки бозӣ мекунанд, медонанд ин бозӣ чӣ хеле бозии беҳтарина, дар тамоми рӯи дунё ира бозӣ мекунанд. Ва морам хостем, ки барои шуморо ин бозиро бозӣ кунем ва шумо ҳатти мо тамошо кунем, лайк монем, подписаться кунем ва он кадом бозиро компютерие, ки мехоҳем бинен, мо бозӣ кунем, дар комментария нависен, мо ҳатман бозӣ мекунем ва шумода нишон медиҳем. Ва ҳозир мо бозира сар мекунем. Аввал сюжети бозиро тамошо мекунем ва баъд бозира сар мекунем. Они создали теократию. Прямо здесь. У нас под носом. Власти нас не спасут. Никто не спасет. Вообще никто. Яъне як бор нигоҳ кунед, бародаро, графика, яъне ҳамун тарзи графикаи бозӣ чӣ хел дар тавор зур кардагиан, ки мегиранд ки Русия да мақсад тамошо мекунӣ, дам мегирӣ бозира. Агар шумо, бародаро, ҳамин бозиро бозӣ карданӣ хоҳед, бисёртар, мисол, параметрҳои компютератон камтарак бояд баланд бошад. Мы не знаем, на что он способен. Кто? Их лидер. Иосиф Сид. Для них он отец. Лишь глупцы не помогают проекту. Они не верят. Они слепы. Но они прозреют. Эй, ты! Да, ты! Ты зря тратишь время, тут нет сигнала. Пересекаем Хинбейн. Твою мать, вот он. Чертов ублюдок. Господи. Айна миҷа, яъне мақсади бозӣ, мо бояд ами сюжет фаҳмидем худмон, ки ами мардак преступника мо бояд амира мақсад биқапем. Нет, сэр. Я хочу, чтобы вы лучше понимали эту ситуацию. Иосиф Сид не из тех, кого можно припугнуть. У нас с ним уже были стычки, секта не всегда идет навстречу. Я думаю, иногда лучше оставить все как есть. Да, но закон един для всех, шериф. Иосиф Сид не исключение. Брат, а вызови-ка диспетчера. Есть. Уайт Хорс диспетчеру, прием. Да, Эрл. Мы приближаемся к поселку, Нэнси. Прием. Ясно, шериф. Еще не передумали. Прием. Нет, мы, к сожалению, еще пытаемся вразумить нашего друга маршала. Прием. Ага. Ему повезло, что меня нет. Если что, обязательно дайте мне знать. Прием. Понял тебя, отбой. Может, стоило взять с собой Нэнси, а не этого салагу. Сектанты бы обосрались. Брат. Иҷоша, бародаро, яъне ки пропускать карда намешава, мақсад старта хеле биҷихи, мақсад интера биҷихи, гум шава, хеле надора бозӣ. Ира бояд сюжетша тамошо кунӣ, ки бифаҳмӣ, яъне мақсади бозӣ чия. Аки худтон фаҳмидем, ки мақсади мо, аки гӯё мо милисаем, мо рафтаистем шаҳри ҳамун ҳамин мардаки, ки ҳамин преступление карда истаем. Мақсад ин ҳамин ҷои ҳамоа, мо бояд ҳамҷода бифурӯем ва мақсад кора ҳал кунем. Последний шанс, маршал. Сағираи бурутӣ чим чи гуфта истаем. Мы садимся. Ин ҳамие, ки ису усу рӯмона кардастем, ҳами гӯё моем. Ана мерасем ба ҳамон ҷомон. Сағира уже ҳамонҷоро пирват кардагианд, гирифтагианд ва ба фикрам, бозӣ шуморо маъқул мешавад, шуморо ин бозиро бозӣ мекунед. Бозӣ фақат дар компютер. Если через 15 минут не выйду на связь, вызывай всех. Если придется, вызывай Нацгвардию. Прием. Компютер даи бо Sony 4 агар дошта бошем, бозӣ PlayStation 4 ҳаст. Держитесь рядом, не доставайте оружие и помалкивайте. Ясно? Анаки уже мода фаҳмондаиста бурутии кал. Внимание! Не зевать! Мега сағиро нигоҳ кунем, ки накшантон. Мо бошам мерем дальше. Он будет в церкви, не отставай! Анаки мега қафои ма биё. Их легко Нигоҳ кардан, ина, ина, ин сағиро ё полный замбир ва чӣ даган, ба фикри сағиро ҳамура ота меган. Ӯ паат девона фребшон кардеса ё бовар кардеса, я бурутии харобак, ранги ма харобак буда. Ин сағирора би, бо ҳамаш автомат доране, куҷо гирифта бошанд ё? Нигоҳ мекунем ҳар яташа. Значок шерифа. Зато ствол они будут уважать. Не все. Ё значок шерифа нағз намедидиам, меган. Аки дар тагиш бо субтитрош нависаге, уна уҷа то онҷара рафтан дар кӯрай. Нигоҳ кунем, уҷа нишон додаста. Ин сағирара би. Ҳа, омаш сағиро чирка кане, уро би. Ё як ҷои безе биомадагем, ба худо, юро би. Ҳамаям юра аму харобак фреб кардагиам, мақсад замбир вар. Ҳозир гӯш мекунем, чӣ мешава иҷа. Сюжета бояд гӯш Тихо, кунем. маршал. Давай лучше сделаем, по-моему, без шума. Спокойно. Ясно? Ясно. Хадсон, к двери. Прикрой нас. Сюда никто не должен войти. А ты со мной. И да, ну, не наделай там глупостей. Остыньте, шериф. Про вас скоро в газетах напишут. Все хорошо. Что-то случится. Вы чувствуете, да? Что мы приближаемся к краю пропасти. Что грядет час расплаты. Вот зачем нужен проект. Мы знаем, что случится дальше. Они придут. Чтобы забрать все. Забрать оружие. Забрать свободу. Даже веру. Но мы им не позволим. Шериф, ну Еще рано. Не позволим их жадности, их безнравственности, их порочности одержать верх. Шериф. Мы больше не будем страдать. Нахер. Иосиф Сид! У меня ордер на ваш арест. По обвинению в похищении с умыслом на причинение вреда. Живо выйдите вперед и держите руки перед собой. Нет. Вот они, саранча в нашем саду. Они пришли за мной. Пришли, чтобы забрать меня у вас. Чтобы разрушить все, что мы строим. Спокойно. Оружие сейчас Ҳамон бародарое, ки мақсад урусиро намефаҳмем, дар оянда агар мисол хоҳем, мо кӯшиш мекунем, ки ба тоҷикирам гапошона тарҷума кунем. Мақсади Мы ждали этого камтар момента. мушкила, лекин мо кӯшиш мекунем. И мы подготовились. Все. Все. Бог не позволит им забрать меня. Я видел, что Агнец снял первую печать и услышал громовой голос одного из четырех животных. Иди и смотри. Выйди вперед. Я взглянул. И вот. Конь бледный. И ад следовал за ним. Ана ҳозир бояд мо ҳамҷои сағираи девонаи харобака печонем, бояд мақсад наручник зада барем Бог дафтиш кунем. защитит меня. Лекин сағира кам-кам девона. Салага, браслеты на него. Ана мақсад интера биҷиқе, ман бояд ира чӣ кунам, наручник бизанам. Иногда разумнее всего просто уйти. Пошли. Анаки ҳозир бояд ман кнопкаи вера W-ро биҷиқам ва и преступника бояд Ма бояд барам да мақсад, на ман пеш рафтастам. Лекин сағиро ба фикрам кентош мада нападать мекунанд. Барои ки ҳар як девонае ки нигоҳшон мега, мо намемонем. Мо намемонем, мега, ира гиҷо бурдеси, отаймора намемонем. Мебарем отатона. И гӯё мора нигоҳ ки чӣ хел нигоҳ доран, аки шефшона бурдесем ё аки шефа ота гуфтесян, отец меган, отец. Чикор кардести, мега, отама инҷа миёд. Аки мо оташона нигоҳ ки, нигоҳ ки, уш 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 чикор кардеса, сарте мега. Я федеральный маршал. И я Нигоҳ кун, приказываю нигоҳ кун. вам Ма уйти. нигоҳ кунен, чӣ хел зора доран ки набарен отамонам. И сағиро мода назанам ора шид. Воҳ, дар даҳани. Чӣ гап шид? Живей нахер! Чӣ гап шид? Овози вертолёт. Живей, давай! Давай! Чӣ балое мешавад? Ина хай печондаем вертолёта. Ва дар даҳани ёра бин. Бла ё бисёран. И девона шави ё. Дафт шабарат. Хаҷала. Шаби, шаби. И сағира чизе гуфтест худаш ба худаш. След и вижу свет. Far Cry 5, яъне бозии беҳтарин, яъне ки ина ма гӯё ки маем ба худ омадагиам, аки чашмои хеле как будто оли каҷалай, ё ҳамаш беҳуш. Иҷа наушнике чие? Мақсад, ин наушникҳоро бояд ма бигирам, чикор кунам? Вале ман рости гап, сюжети бозиро оқа намедонем, яъне ки худмам нав ҳамин бозиро бозӣ кардастам ва ҳамроҳи шумо, яъне ки гӯё ки ҳамакаса бозӣ дорем. Во, ин қоқи кункаҷала зинда будай-ку. Отвечай, прием. Диспетчер гап задеса. Ты там? Есть кто-нибудь? Ну же, давайте. Я же сказал, что Бог не даст меня забрать. Прошу, скажите, что там случилось? Диспетчер, Ох, боже. у нас все хорошо. Не надо никого звать. Да, отец. Храни тебя Бог. Бля, и сағира ҳаму диспетчерам зомбировать када. И короче, мақсад, ҳамаеро ота гуфтесян, афтира би. Никто не придет на помощь. Мегаиш ка тира намеоя ёрдам кунӣ. Худаш биромад, баъд зинда. Отец спасен под сенью крыльев Господа. Все идет согласно плану Господа нашего. Я все еще с вами. Первая печать сломана. Ин ҷуром ҳама беҳушай-ку. Начался. Ана, нафаҳмидам, яъне ки мақсади мо бояд ҳамира ай ҳами вертолёт биромадана, ҳами пацана, ҳами қоқ пака убрать кардан. И ҷуром ба худ омад, мегӯям сағиро накушанд ҷуромона. Ози хайку мебинем, чӣ мешава, он чӣ меши гуфтест ай тарафи мо. О, додани ози мода мечаспанд чӣ? Бля, гирефтан дар кор. Эй, эсмаш, нарасен, нарасен, мегам ора нарасен. Бала, и ҷурам мега иҷа гирефтан дар кор. Ваҳ, алов шидана, ягон хел гирефтан дар кор. Олям сюжети бозӣ рафтеса, яъне ки через сюжет мо мақсади бозиро мефаҳмем. Пеш бозиҳо ха сюжет надоштан, оз бозиҳо бисёрш ба сюжета. Ана, мега, барои кардан интера меҷихем, ана мегрезем, ана ки бозӣ сар мешава, ана бояд мо бигрезем. Ю, бигрез, уна ҷона дидесен, ҷон кам мешавад. Вала сағиро мепаронанд. Ана ки давидан дар кор, медавем, медавем. Исуса ку ягон исида неста. Мо бояд амҷа ягон чи мақсад бидавем, ягон ҷо оружие бигирем, ягон чи. Оли хидмам намедонам, иҷа карта надорам, деҳқонӣ давидестем. Пеш омад, хуш омад мегӯянд ку. Давидестем, барое ки а мумкин уна хона бирем ку ябор. Ана омадем. Противник вас видит. Яъне ки нажмите. Эфа меҷихи, типа противнико оста подкрадываться мекунӣ да противник да. Инаи сағиро да иҷаан овозашон омадеста. Они пытались убить отца! Ё аки боварӣ кардестиан да, ота гуфта. Ёро оз Господь ман бояд уберег его, бизанам. убережет и нас. Если мы будем верить... О, ана, ана, убрать кардем, пистолетора гирифтем, киштемшо. Тайга тир дар кора. Аз кудрин овози сага, овози аспа чие иҷа? Мақсади мо инқа тир гирифтан. Пеши вай ҷурамон, ҷурамон куҷо шуда боша? Урам ёфтан дар кора, дар ин хона да ҳичи нест, ку иси холодильника ҳичи нест. Иҷа чие? Ку ҳичи нест. Хай мерем иҷа. Куҷо да боша у ҷураи ма? Ку айдимаш бирам. Ҳами бозӣ лекин зуру ҳами камтарак хеле баям мешид, хеле третий лицо ҳам нишон медод, камтар хеле хита медидиам зур мешиду. Хай хелам зура ози. Ана ратса хати ҷурам гуфтестан. Ана онҷа ҷурам ба ана онҷа да. Ана дидестен як компасча буду нишон додеста ки ана ки ҳамунҷа биё. Ма ози ҳамунҷа мерам, не сага чие қати ма била. Ова бине ранги рустие. Мегӯ ки реалне. Мақсад иҷа камтар торика и саг набуда. Ман хиёл кардам сага. Камтар торика, лекин хеле мегӯ ах торик торик не, хеле торика шавай да гӯё. Шавида гирехтем. Ози иҷа вай мекунем, иҷи хона медром ку. Вот да да. Фақат тарсондак ма эй. О, боже мой! Эй, ридиме брат. Прости! Чё, Думал, тебя как? схватили. Ки қапидат? Пошли! Рафтем, негр. Маршал ҷон. Давай. Проверь тут все. Чира? Проверка кунам? Майла. Ку бинам иҷа чӣ гапае? Сағира шустурда. Ту чӣ хел гирефтӣ, э, девона? Дар куҷо будӣ ту? Руд сиё? Аки руд беваям сиё э? Твари! Амёна? Мы посадим Я за мо эту семейку. оташона. Всю семью. Охи ёра қапидан дар Долбаные кора, психи! брат. Саросима нашав, қарта нахезо, негр. Мы выберемся отсюда. О, Но выберемся. сначала нужно О, ана мира мадате, мадате. О, Держи. ана он безебша худат Так. бигӣ. Делаем вот что. Чикор мекунем? Там есть дорога. Аҳа, баъд Едем по ней на северо-восток. До Мизулы всего пара часов езды. А потом мы вернемся сюда с Национальной гвардией. Вот да и да, уничтожим всех. Ана омадан. Майла, сар кардем. Ана бозӣ сар шид. Сар мекунем. О, сағирора биё ҷо парондеста. Мерем чинданӣ. Нигоҳ кунен. Нигоҳ кунен, нигоҳ кунен. Оҳ, оҳ, уна, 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 уна. Чиндан дар кора. Пас далбаюбоан мегани ё. Оҳ, уна, уна, уша ҷо задеста. Мепаронем. Аҳа. Паронум, паронум аша. Ана, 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 ана. Бо як ҷо задеста. Она хайрат хел бо эффектча дошта ки мебини одама дар ҷое боша. Оҳ, оҳ, оҳ. Ине буром, буром, ман бояд буром вай сағира. О! Пеши ҷурам бурам. Ягон хел буроем инҷа. Оҳ! Оружиям. Ва тир дар курай. Тир дар курай, тир. Чиндан. Бла ёи бисёрам бо сағиро якҷоан. Бисёри бадан ё. Хурдан дар кура иҷа тир гирифтан. Тир дар кура омада била. Куҷо дай ӯ негр истиё кенти ма? А, мошинда, мошина заводить каданги, братан, оз ман миём, ёра бишин. Бала мара бисёр задесам. Э бача, тез нашав охи, ман миём ози. Уй хурдан дар кора, уй хурдан дар кора. Пробел ҳаме ҷиқа уҷа нигоҳ кардам. Бала ҳами хелам аз қафои мошин гарен тез медаванд сағиро. Бачаҳо хай на бародаро дидесем бозӣ хелеш гарени бозии зурай. Ҳамин бозиҳои компютери бозӣ кини ранги мо нигоҳ кунен ина. Ла одамаи чише. Мега уҷа ҳеч када боварӣ нест. Ӯ Ненси духтар буд, ӯрам чӣ кори када, чӣ номи ӯро балаи сағиро рамахтам ҳамаро ёки шаҳр шуна о. Юра чиндан дар кура найзара бара. Бала бо ахофо омадкане. Ба ягон гранатомёт мебуд мезадемуш хай. Аб бача юра задан дар кор, анам хе юра кадан дар кор. А, сағиро бо бисёри бади на? Шаҳри хитонда зурен. Оз ма ҷарастона мебурам. Нигоҳ куне, нигоҳ куне. Оҳ, оҳ, оҳ. Биё, биё, биё. Графикаи бозира лекин гарени зур кардагиам. Графикаи бозӣ мада лекин гарени мақбул шуд. Бо мада чӣ мақбул шуд ки ҷонат бо худаш пур мешава, ҳамин зура. Оҳ, юра хондан дар кора. Нигоҳ кунен. Ӯ ҳайкадесай ма задестам. Ягон гранатомёт мебуд, била мегирифтам. Бала ваё бо самолёт доштам болода. Мега бо самолёт. Куҷода? Ё на ёра о бара да як қишлоқан самолёта ҷо гирифтам, вертолёта самолёта. Бала ё слишком бисёр ё амо оташона чӣ шуд, да дига мора издеваться доранда мақсад. О, ҳана амо вертолётшон куҷода? Як шкафи. О, о, ҳама ҷо дане паҳто ё била ҳам вертолёт доранд, ҳам гузали мошинча доранд, мошинчое ки дар парканд. О, ё шаби. Била, на на на, говошона буд. Як қишлоқа гирифта. О, уна самолёт. Ма дани. Анам самолёта задан дар кура ҷуда. Куҷода бошид самолёт? Мега ё долбоёбанд. Ё мора мақсад қапиданиян, на? Мара ма уи ҷурама. Девонаи дигари да. Била пешаира задан дар кора. Кадоме бо ақафурам задеса. Чӣ номаш? Бозӣ ранги кино айда нигоҳ ка. Беҳуш хов бедор шудем дар пеши як сағираи кали мусафед. Знаешь, что происходит? Мега медони Они чӣ гапа перекрыли иҷада? дороги. Они оборвали провода. Они Ҳамо, а? лишили долину связи с внешним миром. Ту як ҷо омади иҷаба? Сағира? Короче, мы все в полной жопе. Э, не. Ту худат Проклятый чӣ хел колодцы. омади е кал? Они верят, что грядет конец света. А, во Они гуфтесян. ждали его. Давно. Во долбоёб Ждали шави. того, кто придет, чтобы осуществить пророчество и А. развязать священную войну. И худаш военный буд, чӣ буди мардак Ну, у USA вас несен? получилось. Ха ку, мо профессионалем ку. Ӯ ҷурам куҷода боша, ака? Намедонӣ? Ҳам хеле ҷавоб бита. Разумнее всего было бы отдать тебя им. Ака қуртов нестай? Ягон чояй, пояй? Черт. Мега ма бояд ту да ваёда месупоридам. Ман нафаҳмидам ия мардак худаш кие, ҷо пайдо шуд, мара накиша бо. Ё а, уйка. И донист ки марам кам-кам аксозум да, мақсад яке спасать ши. Снимай свою форму. Ее надо сжечь. Там чистые вещи. Как переоденешься, приходи ко мне. Будем думать, как нам вылезти из этой жопы. Онаози сар мекунем. Ва бародарои азиз, нигоҳ кунен, ина иҷара нигоҳ кунед. Оз ман нигоҳ дорум. Бародаро, ина нигоҳ кунед, хонаи мусафедай ку, ами калозя хонаша нигоҳ мекунем. Обыск чӣ гапа иҷа? Хай, обыск кардем хонаи мусафеда ва ҳозир боша мақсад нигоҳ мекунем, бо чӣ дора ами сағира, ягон оружия паружа, ягон чӣ дора и вообще чӣ кораем, пацан? Я получил твое письмо, здоровья, обвинение сняли, попробуем захватить лето, Рики показывает така. Короче, мардак чӣ балое дошта, ирам ами коргар будай, ранги мо. Одна из лучших обойдется штучек, короче, ам хеле гапо. Дальше мерем, ягон чи хӯрданӣ пурданӣ ман нафаҳмидам. Мақсади бозӣ да одам иҷа маҳкам да як плоша мондаги, чи мумкин инҷа ранги духтурхона, чи балое ратса дошта сагара. Сектанты налетели, как саранча. Овози ҳам духта нест. Вокруг грохочут выстрелы. Ранги овози ҳам қатӣ мо будам мо, чи, короче, касе буд набуд, ки датиш кардем, мерем дальше. Овози вай мусафед, мусафед як ҷой гап задеста. Ответь! Прием! Сағира. Я не успел толком представиться. Все зовут меня Дач. Дач. Я пытался разобраться, что происходит. Мы в жопе. Мне Сағира ранг удалось мош пиём да. выяснить, что твои друзья живы. Пока. Куҷодам ба? Их разделили. Каждого передали в руки одного из членов семьи Иосифа. Ясно, что ты хочешь спасти их. Я тоже терял друзей. Но помощи ждать нет. Сари калаш да. Когда все ҷоном узнают, лекин что здесь шлапаш куҷода происходит, боша? будет уже Оҳ, поздно. бойра пеш карда мешава, чун Уверен, гуфтеста. многие захотят сражаться против эдемщиков. Ами Только гапора ба тоҷикӣ нужно мегуфт, зур показать мешид. им, Як как. мақсад, хай, мо урусиро Мы мефаҳмем, организуем сопротивление. бо ҳам бозӣ ба тоҷикӣ Для мешид, начала зур мы мешид. возьмем под свой контроль этот остров. Била бисёри бад Когда гап нам зад будет ку. где развернуться, Шапалоқ зада намешавад. решим, что предпринять дальше. Ина эскепа меҷиқум, В сейфе пропуститш лежит мекунем. оружие. Бисёри бад гап зад. Пушку из сейфа. И зачисти остров, если хочешь спасти своих друзей. Инаи дрон мекум. Оружие чи? О, оружие мегирам, чи намегирам? Береги себя. Вокруг полно святош. Гап нест. Придурки готовы отдать жизнь за Амаки своего гап не. лидера-психа. Амаки гапо маъқул шуд. Хай, ки бародарои азиз, вақте ман иҷа мебурам, ба филм уже дуюм қисм мешава, дақиқаам бисёр шуд. Агар шумо хоҳед дуюм қисми ҳамин бозӣ давомаш чӣ мешава, ман метавонам гузашта ё не, дар комментария нависем. Ман давомша баъд, агар лайкову подпискову комментариҳо бисёр шава, ман дуюм қисми ҳамин бозии Far Cry 5 шумо да мегузарам ва шумо бо ман тамошо мекунем, механдем, ҳаловат мебарем. Лайк, подпискара фаромӯш накунем. Play TG бо мо бошед, саломат бошед.